салом дӯстон, ба канали ман хуш омадед. Ман тасмим гирифтам то достонҳои шоҳномаи Фирдавсиро пешкаши шумо гардонам. Китобе ки аз он истифода мебарам достонҳои шоҳнома ном дорад. Нигориши Сотим Улуғзода аст ки тамоми қиссаҳои шоҳномаро дар бар мегирад ва бо забони хеле сода ба насл таъриф шудааст. дар ин видео мехоҳам се подшоҳии аввали шоҳномаро таъриф кунам. оғоз мекунем аз аввалин подшоҳӣ дар шоҳномаи Фирдавсӣ, подшоҳии Каюмарс. оғози шоҳномаи Фирдавсӣ чунин аст: Каюмарс ва авлоди ӯ. дар қадимтарин ривоятҳои аҷдодони мо қавму қабилаҳои бохтария, суғд, эронзамини бостонӣ чунин омадааст ки инсонҳо нахуст дар ҷангалҳо мезистанд. хӯрокашон меваҳои ёбоӣ, пӯшокашон барги дарахтон будааст. на киштукорро медонистанд ва на шикорро. як вақт аз байнашон Каюмарс ном марди доное баромада ба онҳо шикори ҷонваронро ёд додааст. Каюмарс оини подшоҳиро ба ҷаҳон овард ва худи ӯ нахустин подшоҳ шуд. бохират марде буд. ақли ҷӯяндаву офарандае дошт. аз санг ва чӯб олатҳои буррандаву шикофанда тарошида ба воситаи онҳо ба шикори ҷонварон пардохт. дар ҷангалзору кӯҳсорон дарандаву чаранда фаровон буд. Каюмарс мақомгоҳашро аз ҷангалзор ба кӯҳсор кӯчонида пойтахти худро дар он ҷо устувор кард. мардумон чун шикорро ёд гирифтанд, ба хӯрокворияшон гӯшт зам шуд. машаққати пайдо кардани хӯрок осонтар гардид. аз ин гузашта онҳо метавонистанд акнун дар хунукиҳо тани бараҳнаашонро бо пӯсти ҳайвонот пӯшонанд. нахуст худи Каюмарс пӯшоки баргинашро ба палангина табдил дод. одамиён ром кардани ҷонваронро ҳам ёд гирифтанд. Каюмарс дар бошишгоҳи кӯҳии худ аз ҳар ҷинси ҷонвар ҷуфт нару модда нигоҳ дошта парвариш кард. мардумон аз вай дӯшидани шири буз ва моддаговро омӯхтанд. саги ёбоӣ ба одамон унс гирифт ва боқадр шуд, зеро онҳоро аз ҳуҷуми душманон ва ҳайвоноти дарранда огоҳ мекард. мардумон хурусро ҳам азиз медоштанд, зеро ақида доштанд ки бонги хурус торикиро мепароканад ва мардумонро ба ибодати саҳаргоҳӣ ба кору меҳнат даъват менамояд. донишу қудрати Каюмарс шоҳ чандон боло гирифт ки рафта рафта ҳукмаш ба даррандагон ҳам раво гардид. шеру баблу палангон галла галла ба даргоҳи вай омада фармонбардораш мешуданд. Каюмарс бо адлу дод подшоҳӣ мекард. дар даврони вай кишвараш чун баҳор мешукуфт. аммо давлати ӯро душмани бадкине дар камин буд. аҳриман, деви бадӣ, зулмат ва аҷал ки бо ҳурмузд худои некӣ, рӯшноӣ ва ҳаёт доим ба ҷангу ҷидол аст, аз тахту бахти Каюмарс рашк бурд ва роҳи душманӣ пеш гирифт. аҳриман бачаи гург сурате дошт ки аз сипоҳиёни Каюмарс буд. вай бо таълими аҳримани калон дар хуфия аз ҳамҷинсонаш лашкаре сохт ва фитна сар кард. писари аҳриман беш аз ҳама аз писари шоҳ Каюмарс, сиёмаки далер, ҳаросон буд. аввал вайро аз миён бардоштанӣ буд. шоҳ аз душмании ӯ бехабар буд. рӯзе фариштаи некӯкор Суруш бо қиёфаи марди палангинапӯше назди Каюмарс омада ӯро аз қасди девбача хабардор кард ва шоҳ ба писараш Сиёмак огоҳӣ дод. шоҳзода дар ғазаб шуда лашкар гирд овард ва ба болои девон тохт. ҷанги шадиде ба амал пайваст. Сиёмак тани бараҳнаашро танҳо бо як сипари чарми палангӣ панаҳ карда дар размгоҳ ҷавлон мезад. он замон ҷавшан набуд. гурзи вай чандин девро ҳам ҳалок кард. аммо ҷаҳонпаҳлавони ҷанг нодида ва аз макри девон бехабар дар ҷанги танбатан бо аҳриманбачаи гургсурат мағлуб гардид. даме ки Сиёмак гурзро ба сари ҳарифаш фурӯ меовард, дев ҷаҳида ба китфи ӯ савор шуд ва зер карда миёнашро шикаст. ғалтон ва бо чанголи сиёҳаш синаи ӯро чок карда партофт. аз байн як сол гузашт, лекин Каюмарси пир ҳамон ба доғи фарзандаш месӯхт.
мегиристу менолид. суруши накӯкор бори дуввум аз ҷониби ҳурмуз ба наздаш омад, салом карду гуфт: эй шоҳ, беш аз ин манол, лашкар бисоз ва бар девони палид битоз, гардашонро ба осмон барор. ҳурмузди бузург мададгори туст. каюмарс шукри худовандашро ба ҷо овард ва ашки чашмонашро пок кард. аз сиёмак писаре монда буд, ҳушанг. ӯ ҳушу хирадро аз бобояш, зуру тавоноиро аз падараш мерос гирифта буд. каюмарс ба ҷон дӯсташ медошт. ҳама корро бо машварати ӯ мекард. набераи ба умр ҷавон ва ба ақл пир гӯё вазири бобояш буд. каюмарс рози худро бо ӯ дар миён гузошта гуфт: ман лашкар месозам ва ба қасоси падарат бо девон меҷангам. ту сарфармондеҳи лашкар мешавӣ, зеро ман пираму нотавонтар. ӯ лашкаре аз париён ва шеру палангон гирд овард. чун ба наздики қароргоҳи девон расиданд, ҳушанг ба теппаи баромада нигоҳ кард. дид ки девон фазои даштро аз чангу хок тира сохта пеш меоянд. онҳо пешакӣ аз омадани каюмарсу ҳушанг огоҳӣ доштанд ва омодаи ҷанг шуда буданд. сипаҳсолори зирак ба дарозӣ ва паҳноии чангу хок мулоҳиза карда аз теппа фуруд омад ва ба бобояш гуфт: сипоҳи девон аз мо 2-3 карат зиёд ва ба илова мастии зафаре ки бар падарам ёфта буданд ҳанӯз аз димоғашон нарафтааст. онҳоро мағлуб наметавон кард магар бо тадбир. чӣ гуна тадбир? пурсид каюмарс. ту ҳоло инро хоҳӣ дид, бобо, ҷавоб дод ҳушанг. вай нисфи сипоҳашро ба муқобили девон равона кард ва фармуд ки ба ҷанг дароянду бар дурӯғ гурезон шаванд. худаш бо ними дигари сипоҳ аз паси кӯҳ шинак мегирад. ҳангоми ҷанг лашкари ҳушанг низ чунин кард. онҳо тохтанд ва баъд аз чанде ақиб гаштанд. девҳо лашкари гӯё гурезони ҳушангро диданду аз қафояшон давиданд. аз наздики камингоҳи ҳушанг гузаштанд. ҳушанг бо сипоҳи шинакгирифтааш якбора аз паси кӯҳ ҷаста худро ба онҳо зад. девҳо саросема шуданд. сафҳояшон дар ҳам шикаст. он гоҳ гурезаҳои дурӯғӣ ҳам қафо гашта ҳуҷум оварданд. урдуи девон аз пеш ва ақиб дучори ҳамла шуд ва торумор гардид. ҳушанг низ кушандаи падараш, писари аҳриманро дарёб карда ӯро ба хок афканд ва сарашро бурид. ҳамин тавр бо сабаби ақлу заковат ва диловарии ҳушанг ҷанги пурхатари одамиён бо девон ба ғолибияти одамиён анҷомид. дар поёни ин фатҳи бошараф каюмарс аз олам гузашт. набера ба тахти бобояш нишаст. ҳушанг аз бобояш на танҳо тахту тоҷ, балки ақли кунҷков, фикри ихтирокорро ҳам ба мерос гирифта буд. вай усули аз конҳо истеҳсол карданро ёфт ва нахустин худаш оҳангарӣ оғоз кард. одамон дар замони вай оҳангудозӣ, сохтани табару тешаву каланду арраро ёд гирифтанд. ба замин тухм пошида ҳосил рӯёнданро низ омӯхтанд. аммо оҳангарӣ беоташ намешавад, ҳолон ки одамон то замони ҳушанг чӣ тавр дар гирондани оташро намедонистанд. инро аввал ҳушанг ёфт. як рӯз ҳушанг бо чанде аз ёрони худ пайи шикор ба кӯҳсор рафт. дар шикоргоҳ ногаҳон аз дур як чизи дарозу сиёҳи хазанда падидор гашт ки ду чашми сурхаш гӯё ду чашмаи хун буду аз даҳонаш дуд фавора мезад. он чиз мори калони ҳавлангезе буд. ҳушанг санги калонеро бардошта ба тарафи мор ҳаво дод. мор фавран ба як су ҷаҳида ҷонашро халос кард. санги калон ба санги хурде бархӯрд ва ҳарду шикастанд. аз сангҳо шарораҳо ба атроф ҷаст ва шӯълае падид омад. мор кушта нашуд, аммо сири оташ кушода шуд. ҳушангу ёронаш дар ҳайрат монданд. ӯ гуфт: ин шӯъла фуруғи худовандист ки ба мо ато шуд. онро бояд табаррук дошт ва парастид. ин маросим ки ҳар сол дар рӯзи муайян такрор мешуд, ба ҷашн табдил ёфт ва сада номида шуд. дар қадим халқҳои эронинажод ҷашни садаро гиромӣ дошта гулханҳо меафрӯхтанд ки ин аз ҳамон шаби оташфурӯзии ҳушанг ба ёд монда буд.
баъд аз ҳушанг писараш таҳмураз подшоҳ шуд. дар замони вай одамон пашми гӯсфанд тарошидан, аз пашм либосворӣ ва намад бофтанро ёд гирифтанд. аз даррандагон юз ва сиёҳгӯшро, аз паррандагон боз ва шоҳинро барои шикор дастомӯз карданд. таҳмураз девҳоро дар банд андохт. девҳо гуфтанд ки агар подшоҳ онҳоро накушад, онҳо ба вай як ҳунари нав ёд медиҳанд. сипас ба ӯ навиштанро ёд доданд. девҳо хати румӣ, порсӣ, тозӣ, суғдӣ, чинӣ ва паҳлавиро балад буданд, ки ҳамаро ба таҳмураз ёд доданду таҳмураз ба дигарон ёд дод. бо ин тариқ аз рӯи ривояти қадима дар подшоҳии таҳмураз хату савод падид омад. подшоҳии таҳмураз 30 сол ба дарозо кашид. пас аз ин ҷаҳонро ба ҷаҳониён гузошту даргузашт. таҳмуразро писаре буд, ҷамшед, ва ҷамшед пас аз падараш подшоҳ шуд. ҷаҳондор 30 сол аз ин бештар, чӣ гуна падид овардӣ ҳунар. бирафту саромад бар ӯ рӯзгор, ҳама ранҷи ӯ монд аз ӯ ёдгор.